салому алейкум дӯстони азиз. аввало мо ҳамаи шуморо дӯст медорам. одамонро дӯстӣ пурзур кунад, дар ҳама рӯи ҷаҳон машҳур кунад. душманӣ вайронакори олам аст, одамонро хору зору кур кунад. барои дӯстӣ тоҷикистону ӯзбекистон ба қариби президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ин ҷо буданд. имомалӣ раҳмон мирзиёев чанд маротиба роҳҳо кушода шуд. аз дӯстӣ одамон нашъу намоёбад кораш пеш мерад. ман акун худама камтар муаррифӣ мекунам, барое ки шумо як тонус бибуред. ман як тарзи табобат ва диагностика мондагӣ кани я гӯда ябор баланд ҳамато. ман доктор Тоҳирӣ дар саҳифаҳои интернет медоред, менависед, ютуб канал ҳаст. тоҷик ат Тоҷикистон, қаҳрамони халқи Доғистон, раиси иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон, муаллифи 70 китоб, муаллифи барномаи чӣ тавр одам бояд 100 сол умр бинад. ин барномаи ҳеҷ ки насохтааст. аввалин маротиба мо сохтем, шумо ба ёд метем. мана ин домулаам 80 барафтагӣ, инам узви иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон аз Бухоро ду кас ҳастанд. ҳоли мана директоратонам қабул мекунем, байни шумо ҳама хеле одамо бошад. гап сину сол ба нест, гап ин баҳаст. ҳозир як бача саҳифаҳои интернетӣ ба ҳамагӣ 12 сола академик, дониши баланд дорад, мехонад. аз хурдӣ шумо ин ёд додан наркун. агар шумо барнома созед ҳозир ки 100 сол умр мебинед, ҳаракат кунед, ҳатман 100 сол умр мебинед. чизҳои оддиқатӣ мо ёд метем, умри шумо дароз мешад. мана ҳозир Ӯзбекистон таҳлил кардагӣ, одамое ки нафақа баромадагӣ байни 8-12 сол ҳама мурдан. чунки чӣ гуфт? хона сохтам, бачаме зан додам, духтараме шӯ додам, ҳаҷ рафтам, ондам дига ҳеҷ кор нест, мурдан дар хурд мемурад. программа. ман шахсан касалои вазни гурдагӣ бор мурдагӣ клинически мекунам. соли 20 духтарони плеврит, гурдаоба намак, ҳама хеш тавор ҷамъ шуд. больница рафта хоб кунед ки шумо мемуред. ман гуфтам ман то 100 солагӣ мен намемурам, больницаам намерам. ман система сохтагӣ шумо метиҳам ёд мегиред. ҳамагӣ як варақ, ҳамон як варақа ёд гиред. ҳар рӯз чикор кунед, ҳар ҳафта, ҳар моҳ, ҳар 3 моҳ умуман бемор намешед. ман 40 сол боз дар ҳудуди Россия кор мекунам. мана мо ҳамин як гурӯҳ одамҳо рафтем шаҳри Ҳамадон, дар Медини суд конгресс гузондем. олимои сатҳи чизе ки ҷои қабри Абуалимин Сино ҳаст, ҳамон ҷоба корҳои илмӣ кардем, ҳамкорӣ кардем. Сино дар Бухоро инҷа таваллуд шуданд, ҷои қабрашон Ҳамадон. рӯда шуштан. ҳозир байни шумо ва таваллуд кардаги духтаро фарзанд доштагиҳо ҳастми? даст бардоред кунед. 1 2 3 4 5 6 хай 10 нафар будед. гӯш кунед. бачи майда ахлоташ намебурад, зур мезанад, гира мекунад, газ ҷамъ шудагӣ. шумо духтур мебаред, инҷа мебаред, фолби мебаред, резинка ҳаст. имрӯз шогирдҳои мо фаромӯш карданд китобҳои асбобҳои мана гиранд. гурӯше медонедо барои клизма кардан. ҳамена мегиред, як 200 грамм оби ҷӯш, оби ҳарорати бадан мешад, резинка зер мекунед, сар метед, обо мегирад, вазелин мемолед, даҳани рӯдаба медоред, зер мекунед, газа мегиред, ахлоту газ мебурад. бача саб саҳар рӯда шуштана ёд гиред. чизи асосӣ аксар одамон намедонанд. саҳифаҳои интернет медоред, доктор Тоҳирӣ менависед, ҳамонҷо ҳамин гапҳо нависондагӣ. мана ҳамин клизма кардана аз чӣ ёд гирифтагӣ? аз як парранда ҳаст, чумчухӯрак мегӯянд, моҳи хӯрак. навс ганда ку ҳозир манам шумо як ҷо зиёфат барам, зиёфат ба 10 кило абхот мондам, хӯрда мегиред ва шаб азо мекашед ва меғалтад. баъди хӯроки моҳӣ бисёр хӯрдам мебинад азо мекашад, нул аз хати оба мегириду даҳани рӯдашро дошта пуф мекунад, кушода мешад, моҳиҳо мебуранд, сиҳат мешад. одамам ҳамин. агар шумо ёд гирифтед, рӯда шуштана ёд гирифтед, ҳатман умри дароз мебинед. кадом одамҳое ки масалан хӯроки зиёд мехӯрад, шаба давлинаш баланд мешад, зур мезанад, бемарой мешад. як чизи оддӣ методҳои моқити нақшда мегуфед. дори номри як об ӯзбеки қати су мешад. ман китоб нависондагӣ об аттилло қимат вада дароҷи золота. шумо ҳаракат кунед, аз хоб хестан ҳатман ним литр об нӯшед. ним литр оби ҷӯш. барои чӣ ним литр? барое ки шумо пешоб мекунед, қариб ним литр пешоб. ман арақ касем, оби даруни хом будагӣ баромада рафсода аст.
اخلاد، راههای نفس. آب در ترکیب خون که کم شد خونا میچسبد، تروم میشد، اینفارکت، اینسولت. یا آب نوشی عادی قطع پدر مادر خیش تبار یاده 50% کسلیان نزد میشه. فهمیده تو؟ کافی نیست که دکتر هم میموند آب. باید که هر یک تی شما هر روز همراهتون نیم لیتر آب بیارید، دوام 5 ساعت بنوشید. من در 4 республика کار کردم: روسیه، قزاقستان، ازبکستان، تاجیکستان. آدما از بیماری نه از نادانی میمیرند. در ساحه تندرستی هم دکتر باید رفته محله و قشلاق با آدما درس دهد، یاد دهد که کسل نشن. در عین زمان طبی پیشگیری کننده پروفیلاکتیک مدیسینا در اتفاق شوروی قریب که نیست شده رفت 10%. حاضر یگان کس خلق رفته نمیفهمونند، نمیآموزونند. کسل شد دکتر رفت، پیش خیرورگ رفت، بور دیگر کن، بیزنس. همین ما کتاب نوشتگی восстановительная медицина таджиков от древности до наших дней. تاریخ طب برقرار کنی تاجیک‌ها از دوره قدیم تا همه روز.